خوانه فروشی در شهر بختر قرآن‌تپه نزدیکی مکتب 8 3 سوتیق زمین 3 در خانه هست. آب و سویتش دائمی هست. دکمتش 100% است. گردش محکم است. کانالیزاتسیا هم دارد. ремонти хонаҳо замонавӣ. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 370,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе маҳаллаи гулбутта 2 сотиқ заминай 3 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. як подвали калон дорад. кухни, баня, ҳоҷатхона дар дохили хона аст. дар беруни хона ҳам ҳоҷатхона дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 200,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи ёвон деҳаи гулобод 6 сотиқ заминай 6 дар хона ҳаст. об ва светаш дар наздикиш аст. документ ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. хонаро сирочина фурӯхта мешавад. нархаш 150,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат 3 комнатаа квартира дар 5 ошона қарор дорад. 90 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 650,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри ҳисор 6 сотиқ заминай 2 дар хона бо калидоруш. об ва светаш доимӣ ҳаст. документош 100% аст. гирдаш маҳкам аст. як подвали калон дорад. дарахтҳои мевадиҳанданам ҳастай. ремонти хонаҳо миёна. нархаш 160,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиҳои соҳиби хона. агар шумо харидор бошен, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.